барои ман ватан барои ман имконият аст, меҳр аст. Ин мазмуни ҳаёти ман аст ва пуррагиш мазмуни ҳаёти ман аст. баъзе одамо мисол баъзе одамо альпинист шуда мехоҳад ки эверестро покорят кунанд, мазмуни ҳаётиш вай. баъзе одамо мехоҳад ки футболисти бақувват шавад, мазмуни ҳаётиш вай. а барои ман чӣ қа ватанам обод кунам, мазмуни ҳаёти ман ҳамин. сабаби асосии филми путнаставникро гирифтани шумо дар чӣ буд ва мехостед ба дигарон чизро нишон диҳед? мақсади асосии пайраҳаи мураббӣ путнаставник ин киное ҳаст ки мо хостем ки нишон диҳем ки аз майда деҳоти кӯчак агар ки одама болои худаш меҳнат кунаду нақшаи ҳаёт созаду аз паси илм шавад, албатта вай муваффақ шудан метавонад. мо хостем нишон диҳем ки ҳаёти тамоми муҳоҷире ки ҳаст, ҳаёти тамоми инсоне ки имрӯза дар мусофире мегурзонад, дар муҳоҷиратӣ мегурзонад. як тамом муҳоҷир шудагӣ не ку аз мисол аз ҳамин давлати мо аз қишлоқи мо бисёр каме хело. мо хостем ки як дигар навъе чӣ хел инсон шахсияти худаша сохта аз ҳаёти муҳоҷирӣ буромада шахси бузург шуда метод. ин як дарси бақувват аст барои ҷавоно ки ҷавоно орзу накунанд ки ман рафта муҳоҷират кори сиёҳ мекунам, орзу кунанд ки шахси бузург мешам.